ҳамасола дар вақти оғози таътили хонандагон дар муассисаҳои таълимии истироҳатгоҳҳои дохили мактабӣ ташкил карда мешаванд. Ин гуна истироҳатгоҳро масъулини муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 21 деҳоти ҷурӯраҳмони шаҳри Турсунзода ба роҳ мондаанд, ки хонандагони синфҳои якум ва то синфи панҷум ҳамарӯза ба истироҳатгоҳ фаро гирифта мешаванд. зимни фароғати худ хонандагон шеъру баромадҳояшонро қироат сохта дониши худро сайқал медиҳанд. барои истироҳати шогирдон тамоми шароитҳои зарурӣ муҳайё карда шудааст. 4 нафар омӯзгор баҳри гузарондани машғулиятҳо вобаста шудаанд. баробари роҳандозӣ гардидани истироҳатгоҳҳои дохили мактабӣ бачаҳо бекор намемонанд, мегӯянд омӯзгорони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 21. این سال تحصیل 2016-2017 در مؤسسه ما در اساس فرمایش شعبه معارف شهر ترسونزاده آید به تشکیل استراحت تابستانی کودکان و نوجوانان در سال 2017 لاگر تشکیل شدگی. در لاگر 25 نفر خواننده اشتراک کرده ایستاده است. من شما خیلی شاهد بودید که همه بچه‌ها اکتیو اشتراک کرده ایستادند. қобили тазаккур аст ки баробари ҷамъбасти соли хониши 2016 ва 2017 масъулини муассисаҳои таълимӣ барои бо муваффақият гузарондани аттестатсияҳо низ тайёрӣ мебинанд. аллакай то имрӯз як қисми хонандагони таълимгоҳҳо аз аттестатсияҳои хатм ба синф ба синфгузаронӣ гузаштанд. хусусан шогирдони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 42 низ аттестатсияҳоро бо баҳоҳои хубу аъло ҷамъбаст менамоянд. мақсад чист? аттестатсия ин санҷиши хонандагон оянда ба вай касб интихоб кунуба ёро расона мекунад. از مؤسسه تحصیلات میانه عمومی 42 قریب 19 نفر مرکزی ملی تست‌با داوطلب شدن، حجت سپردن. آینده و اینا یگان انتخابات خودتان داشت کرده ممکن آموزگار میشه، رنگ ما بارن انجینیر میشه، وراج میشه. مقصد همین که سطح صفت دانش خوانندگان را بلند کردن، جمهوری تاجیکستان آباد کردن. таълиму тарбияи насли наврас дар роҳияи эҳтироми ватан ва дигар арзишҳои миллӣ яке аз вазифаҳои аввалин дараҷаи мактабу маориф аст. сол то сол аҳли соҳаи маориф ҷиҳати беҳтар сохтани сатҳу сифати таълиму тадрис тадбирҳо андешида хонандагонро аз омӯзиши илму муосир бархурдор месозанд. соли хониши 2016 ва 2017ро муассисаҳои таълимии шаҳру деҳоти Турсунзода хариб ки ба анҷом расонидаанд. натиҷаи таълиму тарбияи дурусти омӯзгорон буд ки имсол аттестатсияҳоро шогирдони муассисаҳои таълимӣ бо баҳоҳои хубу аъло месупоранд. ҳамзамон дар таълимгоҳҳо корҳои таъмиру тармим шурӯъ шудааст ки дар амалишавии ин иқдом омӯзгоронро падару модарон дастгирӣ мекунанд.